ӯ дар роҳ кофиреро пайдо кард пас бояд ӯро ба мошинаи худ савор кунад савол агар инсон дар роҳ ғайримусулмонеро биёбад ва ӯ талаб намояд ки ӯро ба мошинаш савор бикунад ҳукмаш чист оё хӯрдани ғизое ки дастони кофирон ба он расидааст ҷоиз аст ҷавобҳмдсано ба алло таала агар дар роҳ ғайримусалмонеро ёфтед ҳеҷбоке нест ки ӯро ба мошинаи худ савор кунед зеро аллоҳ субҳонаҳу ва таал мефармояд аллоҳ шуморо аз некӣ кардан ва адолат варзидан нисбат ба касоне ки дар амриддин бо шумо наҷангидаанд ва шуморо аз диёратон берун насохтаанд манъ намекунад бегумон аллоҳ адолатпешагонро дӯст медорад سوره ممتحنا آیتی هشت اما خوردن غذایی که دستان کافران به آن رسیده است جایز می باشد زیرا نجاست کافر معنوی است نه حسی.